ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Дар имрӯза навормон якчанд хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ки аксарияти онҳо дар шаҳри Душанбе қарор доранд. Барои ҳамин дӯстони азиз дастгириро фаромӯш намекунем. Аз тарафи шумо лайк, подписатсия дар канал ва дар комментария фикри худро навистан. Аз тарафи мо хоҳишҳои шуморо қабул кардан ва наварҳои босифат тез баровардан. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳое ки барои реклама навистагианд муроҷиат кунед. Фақат дар ватсапаш илтимос дӯстони азиз нависен, суратҳои хонатона, қатъи маълумоти пурраш роя кунед. мо ҳаракат мекунем, дар навормон мепартоем. Агар шумо ягон хона кофтеста бошед, дар комментария таи видео нависен, мо ҳар як комментарияи видеора мехонем. дӯстони азиз, бисёр бад гап намезанем, рафтем. сар мекунем якум хона дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. 65 микрорайон ки би шумо хубтар фаҳмед, баъди Гипроземай ва пешаи Саховата, яъне мобайни Гипрозему Саховата 65 микрорайонай, чорхонага квартира дар якум ошёнаи бинои нӯэтажада, бинои советида. ин хона бонус қатъи худаш агародам дора, подвалам дора, назди роҳи Калондай, остановкаи Алобат. Квадратураш 74.5 квадрат, 74.5 метри квадратӣ мебошад. дар наздикиш 77 ва 78 мактабай, 8 поликлиникаи бозори Гипроземай чихе гуфтем, нархаш договорнояй. Марҳамат дӯстони азиз, занг занем, савдо кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 190 000 сомонӣ. Духонага квартира дар сеюм ошёна бинои навастройка мебошад, 42 метри квадратӣ. Дар поёни корвон, кӯчаи пушти Сменфурӯшо, айроҳи Калон 300 метр дурай, ҳуҷҷатҳош 100%ай оформид мешавад. Дар чорум ошёнаам ҳастай, соҳиби ҳамин хона дора. Лекин дӯстони азиз, ин хоная ҷош уқа хуб нестай. ё соҳибои хонаҳо мегӯянд ки поёни корвонай, не я поёни корвон гуфта намешавад. И баъди поёни корвон бо 3 километри дига боло мерай, баъд ҳамин тарафҳо мешаванд. Ва баъди ё бояд 10 километри дига боло мерай, мошинбозорай. ия ҷош уже ранги хел ноҳияам бигем мешава, ҳолати светшам, светкашӣ ҳастай ва обшам уже ҳамашон қариб качалка доранд, оба качат мекунанд. барои ҳамин бинем пеша ҳамин харидан, ҷош уқа хуб нестай. нархаш не ки нағз 190 000 сомонӣ бо савдоям дора, лекин ҷош уқа нағз нест. аз шаҳри Турсунзода бисёр хоҳиш кардан. Марҳамат дӯстони азиз, духонага квартира дар сеюм ошёна, бинои навастройка мебошад, 54 метри квадратӣ, ремонти нав бо ҳамаи шароиташ. дом худшам нав сохтагианд ва дом 3 этажа мебошад. ҳафтум квартира, документош ҳамаш 100%ай, дар чорум микрорайони шаҳри Турсунзода ҷойгир мебошад. нархаш 200 000 сомонӣ савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, Чкаловск, як хонага квартира дар сеюм ошёна, бинои советӣ мебошад, 36 метри квадратӣ, дар кӯчаи Победа. нархаш 150 000 сомонӣ, алишам мешава, савдоям дора, ремонти миёна. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, савдо кунед, ё ки ягон агар хона доштак бошед, алиш кунед. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира дар якум ошёна, 58 метри квадратӣ, бинои советӣ мебошад, дар 46 микрорайон, ноҳияи Фирдавсӣ. нархаш 380 000 сомонӣ, савдоям дора бо ремонти миёна. бачакое ки аз ноҳияи Фирдавсӣ 46 микрорайон ҳамо пурсидагӣ буданд, марҳамат дӯстони азиз, ва ҳамқаша мегӯям ки 46 микрорайон райони беҳад хубай ва дар ҳамин район чанд мактаб мебошад ва донишгоҳи технологии Тоҷикистонам дар ҳамонҷояй. лекин нархҳои хонаҳо қиматай, хали 200-250 000 сомонӣ хали нарх нест дар уҷа.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор якхонага квартира дар 12-ум ошёна 40 метри квадратӣ. Бинои навастройка мебошад. Навастройкое ки дар маркази шаҳри Ҳисор сохтасанд ҳамуҷаяй. Нархаш 112 000 сомонӣ. Алишам мешава. Агар ягон мошинам боша, масалан Opel Astra G ё ки Zafira боша, алишам мешава. Савдоям дора ва ҳамқаша гуфтанем ки ҳамин маркази шаҳри Ҳисор беҳад ҷойи хубай ва ояндада боз ҳам хубтар мешавад. Шароитош рӯз ба рӯз хубтару зиёдтар шудесанд. Барои ҳамаи касе дар Ҳисор дар кор буд, марҳамат бинем. хонаи фурӯшӣ дар Саховат, шаҳри Душанбе, духонага квартира дар 2-ум ошёна 45 метри квадратӣ. Бинои кӯҳна мебошад ва соҳиби ҳамин хона ин духонагара гирифта сехонага кардагияд. 45 квадрат барои сехонага беҳад камай, дӯстони азиз, намешавад хали. Хай духонага хай боле-мени хай ягон чӣ кор мекуниву сехонага барои 45 намешавад. Хонаи нав ремонт кардагиянд, капитални ремонт, кухни гарнитур қати ҳама битавои техникаш нав харидагиянд, ҷакузи, термекс, дарош навай, ойнаҳош навай, балкони калон дора, ҳамаш меиста. Дар наздикиш 2 мактабай, 4 садикай, спорткомплексай ва хона худаш назди роҳи калонда мебошад. Тапчан дора, дарои оҳанӣ дора, ламинат дора. Нархаш 380 000 сомонӣ. Савдоям дора ва ҳамқаша мегем ки дар Саховат хонаҳои то 200-250 000 сомона нестад, дӯстони азиз. Саховатам райони хубай, райони қиматай, хонаҳош аз 350 000 сомонӣ зиёдай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира 60 метри квадратӣ дар 5-ум ошёна. Бинои кӯҳна мебошад назди балницаи шолкомбинат. Бо дар наздикиш мачитай бо футболное поле ҳастай. Нархаш 245 000 сомонӣ ва соҳиби хона духонагара сехонага кардагияй. Лекин хонаҳош ҳамаш алоҳида, туалет ваннашам алоҳида. Ҳама ҳуҷҷатҳош тайёрай, 100%. Маълумоти бештар бо воситаи Viber, имо. Занг назанен, дӯстони азиз, фақат нависен мега соҳиби хона. Нархаш бо такрор мекунем 245 000 сомонӣ дар Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар Гипразем, шаҳри Душанбе, духонага квартира дар 2-ум ошёна 50 метри квадратӣ. Бинои навастройка мебошад. Ремонташ навай, лекин рости гап ира уқам ремонти навам гуфта намешавад, ҳамин просто тайёрӣ барои ремонтай, ихе бигем состарай. Пеши ҷамоати Чимтепадай, поёни Гипраземда ва хона бо мошинам алиш мешава. Савдоям дора. Нархаш 180 000 сомонӣ. Нархаш хубай, дӯстони азиз. Марҳамат, рақамҳои телефоншон дар рӯи экран, нархи рубл ва долларшам дар рӯи экрана. Занг занед, савдо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корғонтеппа, духонага квартира дар 1-ум ошёна, бинои навастройка 62 метри квадратӣ. Нархаш 296 000 сомонӣ. Савдоям дора, ремонташ навай. Дар шаҳри Бохтар, пеши домои текстилда. аз Гипразем бисёр хоҳиш кардам подписчиков. Ина боз як хонаи дига дар Гипразем, шаҳри Душанбе, якхонага квартира дар 6-ум ошёна 37 метри квадратӣ. дар бинои навастройка мебошад. Нархаш 172 000 сомонӣ. дар военни гарадок ҷойгир аст. Ванна, туалет, кухни, балконуш ҷудо кардагиай. Метонед аллакай ремонти хонара сар кунед. Марҳамат, занг занед, савдо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, духонага квартира дар 2-ум ошёна, бинои кӯҳна мебошад. 50 метри квадратӣ. нархаш 145 000 сомон. алишам мешава, бо мошинам алишам мешава, агар айболош шумо сум бутен. арзонам мешава бо ремонти миёна дар ноҳияи Рӯдакӣ.
аз мо бисёре ба талаб карданд домои повороти аэропорт ки 4 дом якдигариша нигоҳ мекунад, домои дубайский меганшон. дӯстони азиз, ҳамқа мегӯем ки дар уҷа хонаҳои арзон нестае. Уҷа ҳама хонаҳо нархошон 70, 80, 100 ҳазор доллар зиёдае, чиба ки уҷа ҳамаш элитни домояй. Ина марҳамат 4хонага квартира дар 10-ум ошёна 131 метри квадратӣ, нархаш 1 миллион 400 ҳазор сомон. бо савдоям дора. Повороти аэропорт ҳамун домои дубайский. Мебел бо тамоми мебелиш фурӯхта мешавад. Мебел ва техника. Ремонташ хеле хито мебинед, ремонташ аҷоиботай. Дар ремонт камаш 25-30 ҳазор доллар сарф шудага. Фақат дар ремонт. У мебели техникаш уҷа мушкиле фаҳмидан, лекин агар ҳамхали ремонт шумо хоҳед, бидонед ки 25-30 ҳазор доллар сарф мешавад. Тим более и 131 метри квадратай калонай квадратураш. ин ҳамхалия дӯстони азиз, барои ҳамин ай у дом напурсен агар хонаҳои арзон фуратон, у дом беҳад хонаҳош қиматай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, якхонага квартира дар 2-ум ошёна 27 метри квадратӣ. бинои советӣ мебошад, бе ремонтай, дар маркази шаҳри Исфара, назди магазини Ганҷи Замин. нархаш 105 ҳазор сомонӣ. савдоям дора. ва ин буд охирон хонаи фурӯшимон дар ҳамин навормон. дӯстони азиз, ҳатман лайкро монед, подписатся кунед ва дар комментария фикри худро оиди хонаҳои фурӯшӣ, оиди навор ва оиди каналмон нависен. агар ягон пешниҳод дошта бошед, ҳатман нависен, мо ҳамашро мехонем. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштага бошед, мехоҳед реклама кунед, ба рақамҳои дар болои видео буда барои реклама навистагиай ҳамуда ватсапш дарои кунед, қабулто мекунем. то бозид дӯстони азиз, барори кор шумода.